Бародаро, бисёр рух мета. Оли ҳамин кира хондум як рӯз ай интернет, ҳамин конструктори Титаника, ҳамин конструктори ҳамин Титаника сохтагии одам як ба номи Томас Эндрюсон, Эндрюсай ҳамтари конструкторш будааст. Ҳамин Титаника дар ҳамун мақола овардааст, ки 55 000 лошадиный сил доштааст. Ака, бисёр мақсад хаю ҳамин қадар 260 метр дарозишу, 33 метр баландишу, на қадар 28 метр паҳмишу ҳами овардаасту. Баъд ҳами гарантияша, ҳами хел гарантия вазмин додагӣ. Баъд ҳами конструктор ҳамаро ҷамъ мекунад, журналистҳоро, баъд савол ҷавоб мешавад. Баъд дар ҳамон ҷо мега, журналистҳо пурсиданш, ки хоб, ҳамин Титаники худат сохтӣ, мақсад, эътимодӣ дорад дар сафар, эътимодӣ дора, мақсад, то чӣ андоза ҳами мақсад комилу пурра аст, ки яъне дига ягон ҷои хавф, хатар надошта бошад? Баъд мега, ҳамин конструктор гуфтааст, ки ман ҳамин қатон мегум, ки ҳамин хел гуфтааст, ана мустаҳкаму ҳамин хел дилпур сохтагием, ки Худо чапакаш наметавонад. Ҳамира гуфтааст, ки Худо чапакаш наметавонад, гуфтааст. Хоб, ака, ҳамин ғурур, не, ҳамин ғурур, ҳамин бадбахти Фиръавн, ки салтанату ҳама шароиту имконията ҳамин бардор бардоро ки сар шид, баъд гуфт: «Ана раббукумул аъло, ман худои бузургум». Ҳамин хелайда, аку, ҳамин қудрату сарват, ҳамин агар камтар контрол накунӣ, риоя накунӣ, оянда омада омада тари ҳама боду бухор мебурад. Баъд мега, ҳамин гап ҳазад, лекин бин, на чандон умри дарозе ҳам надида, як пора, як пора якум сафарашда дар ҳамун ҷа нависондагӣ, ки 15 апрели 1912. Аҷибиш ҳами, ки ҳамун конструктора мурд ҳамунҷа, хичам буд. Ина 1567 кас, мега, дар ҳамунҷа мурд, 2200 кас мебурда. Томас Эндрюс. Эндрюс, ҳо, ҳамин одам конструкторш будааст. Ака, гапа бинем, бародаро, ғурура бинем, ки Худои меҳрубон ҳамин хел чизҳо дар баробари ғурур шикасти ҳамин равӣ, хоб, беобрӯ, шарманда шидан ҳамин равӣ. Барои ҳамин, бародарои аз як, мо аз ин маҳфилҳо ин қадар барои шумо гуфтанем, ки чизе мешунавем, хоб, бояд ҳамон чизое, ки дар худомон дорем, мешунавем аз номи забони паямбар, вақте меганмон, ҳамвора дар худомон, хоб, ҷорӣ кунему матраҳ кунем, то ки иншоалло барои мо шумо хайри дунё охират мешавад. Аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.